салом алейкум бародарони азиз. дар навори гузашта дар мотоблок бел задем барои руфтани барф. ин ба 2 рӯз пеш. имрӯз бошад мотоблок дар зери барф монд. барфе бурид ки дига мотоблок кор намеояд. бели мотоблок дар пеши барф ҳич. мо мондем бозам бели худ монд. ҳама пури барф руфтастем аз саҳар иса соат қариб ки 12 шудиса. ҳозир ҳаво нақ шуд ки ба ҳавои тоза навор бигирем. болои бингора бигем. болои бингора як бор руфтагием. боз дафъаи дигаршам руфтан дар кор. беҳад зиёд шуд дар як шабона рӯз. ин қадар зиёд борид ки роҳат мекунӣ. гуфтем болои боме ки як бор руфтабдем. қариб ҳамин қадар буд руфтадем. ин ҳамин қадар дигар боз бордагиай. дар як шабона рӯз ҳамин қадар борид. ба фикрам ки 50-70 сантиметр ҳаст. бачаҳо ягон чи ба кирчаки бо бегӣ ба бел намебирояд. барои мошина бировардан раҳа руфтан дар кор. мардумани хабар кардагием. бояд мардум биёянд якҷоя раҳа бируем ба даст то раҳи калона. ягон 3-4 километр раҳ дорем. ҳамин раҳа руфтан дар кор барои мошин. ягона мошине дар деҳаи мо. худованд нишон надиҳад ягон чи дар кор шава бояд раҳ кушода бошад. ина бародаро барфе ки як бор руфтадем иҷара пай мошина бозам мерӯемаш. ина савол ба миён меояд ки чива ба кирчак намерӯй ба бел мерӯй. бародаро дурустай ба кирчак бо беги дигарай. ҳарчанд ки дар яманӣ охир ҳамин хел ё ки ҳарчанд ки сикандари замонӣ ҳай қадим чизи мондагӣ ҳамеша мондагорай. ҳамеша мемона. кирчакам аз байн рафтанаш ба наздикӣ имкон надорад. барои як кирчак истифода намебарем дар инҷа чунки раҳи мошина пай мошина барфа зер кардагием барф маҳкам шудагиай сахт шудагиай. бел хати брида гирифтан дар кор барфа. бародаро ин рӯз меҳмандӣ рафтадем маркази ҷамоат сангор. чанд кас дем? 8 кас 9 кас дем дар ҳамин мошин. 9 кас рафтем. 3 соат раҳ кашида 15 километр 3 соат раҳ рафтем. якум мошин будем. якум мошин мо рафтем раҳа шикаста. барфа шикаста рафтем. беҳад бисёр. дар баъзе ҷоҳо мерафтӣ мошин рафтеаст дар ҷош қарор мекунад балоно тов хӯрдаистанд ягон ҳаракат нест. мебирои дар таги мошин барф тапидагиай. боз тела мекунем қафо дуртар мерем ай дур ба сари ход қатӣ ҳаракат мекунӣ барфа мезанӣ бо рафтан мегирӣ. 20 метр мерафтӣ 15 метр мерафтӣ ман мекардӣ бо қафо тела медодем қафо мебаровардем барое ки балонош ранг тарозу мешиданд дар ҳаво мегаштанд. ҳамин хел гуфтем ки ба навор бигирем имкон нашуд. вақт кам бисёр бад ғамон дод барои ҳамин ба навор нагирифтем. анам хеле рафтем раҳа шикастем. баъди мо мошина омадан рафтанд. ҷиб мусо омад рафт галопер рафт боз нива рафт. нивара гуфтем
نیوه هم رفت خیر راه شدیم خوب شد نه که امشب تا سحر برف زد راه شدگی ما هیچ افیرم نروانش دیگر ماشین رفتن نمیشه طرف مرکز همینجا میمونیم محکم شدیم راه محکم شد خیر نصیبه که یگان زنده دل میروش نه برداره همیشه را سحری رو بسد نه حاضر یخنی قریب همین قیقر است که 20 سانتی متر از سحر تا ساعت 12 زد هم خیلی برداره عزیز برداره عزیز اگر برف چین کنیم چند زدگی های اولی اینا رفت رسید انا همین قدر اگر چین کنیم یک تا دو تا 70 سانتی متر توزه برادر 70 سانتی متر اینجا باز نزدیک خانه جای 72 رای اینجا باز نزدیک خانه جای 72 رای اگر در جایی که 70 نیست شاید زیادتر زده باشه برادر دمه سر کرد شما دیخنه ما رفتن گیریم و بریم استراحت کنیم میخری قناقی ایلاقی را جون دممه اوگمه و اوگمه جون شیرین دممه اوگمه و اوگمه جون شیرین دممه خیای کهن دورم میمونی بیای بسوی و خیای کهن سیری کوه دومنو کشایی گرزاری وطن سیری کوه دومنو کشایی گرزاری وطن اسمتی رازی برادر جون قربان